Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як кекси бомазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани кекс ба мо лозим аст 3 дона тухм, шакар, равған, разрехител ва ҷурғот. Дар аввал мо 3 дона тухмро мегирему, ҳамин хел бо шакар якҷоя мекунем. 1 пиёла шакар истифода бурдем. Ҳамин хел якҷоя мекунем. Пас он равғанро меандозем. ним пиёла гӯем ҳам мешавад. баъдан ҷурғотро меандозем ва нағзакак якҷоя мекунем. вақте ки якҷоя кардем, ҳамин хел мо дар ин ҷо истифода кардем дар ҳамин қадар маҳсулот 7 қошиқи калон орд, 6 қошиқашро андохтем, арараш кардем ва дар охир 1 қошиқашро андохтему бо разрехител, аз болояш разрехител андохтем, боз якҷоя кардем. ҳамин хел бояд хамиран ҳамин хел бошад. мо аз формочка истифода бурдем ва аз коғазҳо. ҳамин хел мечинем. азбаски ман чанд бор тайёр кардам дар коғазҳо часпид, дар ин дафъа хостам ки каме равған бимолам. ҳамин хел равғани растанӣ молидем камтарак ба ҳама коғазҳо ва 1 қошиқи пурра гӯем ҳамин хел аз хамир андохтам ба ҳар як ҳамин формочка. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои нағз менависед. раҳмат ба ҳамаатон барои дастгириятон. ҳамин хел ки андохтем дар тафтун ба муддати 18-20 дақиқа мегузорем. ҳамин хел мепазад. мо пухтанашро метавонем бо зубочистка бифаҳмем. ва дар ин ҷо аз кремҳои торт камакаи мондагӣ буд, хостем оро диҳем. метавонед оро надиҳед, ҳамин хел ҳам бомазза, бо сахрани пудра ҳам бомазза, ё ин ки ҳамин таврамхӯрӣ хело бомазза аст. ҳамин хел оро додем. мо дар ин ҷо каме аз паси поҳо пошидем. ҳамин хел тайёр шуд. хело мулоим, бомазза. ҳатман тайёр кунед, камхарҷ, пушаймон намешавед. дар ҷои ҷурғот метавонед шир истифода баред. ба ҳама иштиёи таом. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр дӯстони азиз, поделитсаро фаромӯш накунед.